Салом ба ҳама. Дар ин видео аз бозии 2048 пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Пеш аз пул гирифтан дар бораи бозӣ камтар мезанем чӣ қадар дар ин бозӣ кардан дар кора ва пул кор кардан мумкин аст. Барои бозӣ кардан плей нава интихоб мекунем. Мо дар реклама нишон метавад. Рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем. Дар кенсела интихоб мекунем, як бори дигар кенсела зер мекунем. Бозии мо сар шидак ва мо ҳам хел 2 ба 2 ҷамъ мекунем 4 мешавад, 4 ба 4 ҷамъ мекунем 8 мешавад. Ҳам хел бозӣ мекунем, танга ҷамъ мекунем ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Мебироем ай бозӣ ма 140 танга кор кардам ва иҷара маҳкам мекунем. Менюи асосии бозида меоем. Дар боло балансмона мебинем. Дар баланси ман ҳозир 0.65 USDT аст. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пул гирифтан визраро интихоб мекунем. Дар боло баланси моро нишон дода ист. Дар баланси ма бошад 0.65 USDT аст. 0.65 USDT 6.5 сомони хидмат мешавад. Поёнашда бошад нишон додагие ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Поёнтварда бошад нишон додагие ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидасе метавонем пуломона бигирем. Дар Payeer бошад минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. 3.4 сомон ки кор карда метавонед пултона бигиред. Ма Payeer интихоб мекунам, поёнда конфирма зер мекунам ва ҷое ки аккаунт номер нависагия мо бояд рақами Payeer кашлокона ҳамҷа ставид кунем. Payeer кашлока мекушоем. Дар баланси ма 59 рубл 37 копейка аст. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлоки Payeer мона. Ҳамин рақама копировать мекунем. Копировать кардаем рақама бо меоем дар бозимон ҷое ки аккаунт номер нависагия ҳамҷада рақами кашлоки Payeer мона ставид мекунем. Поёнашда бошад чанд қадар пули кор кардагием менависем. Ман 0.65 USDT кор кардагием 0.65 менависам ва конфирма интихоб мекунам. Як бори дигар конфирма интихоб мекунем. Дар инҷа бошад мо бояд ки верификатсияро бигзарем. Верификатсияро чӣ қадar гузаштан мумкин аст. Вақте ки мо конфирма интихоб кардем дар электронни почтаи мо сообщение меояд ва ҳамон сообщение дар код аст. Ҳамин кода дар инҷа копировать мекунем, ставид мекунем. Электронни почтамона мекушоем. Дар электронни почтаи ма кода рӯй кардан ҷое ки verification код нависагия барҷода кода ҳамин кода копировать мекунем. Кода копировать кардем бо меоем дар бозӣ ва ставид мекунем. Кода верифира интихоб мекунем. ҳамон пул дар баланси мо мегзарад. ва ина пул дар баланси ма гузашта мада 0.65 USDT рӯй кардам. Дар инҷа гуфтагие ки то 3 рӯза ждат кунед пул дар баланстон мегзарад. Пул бошад ҳамин 1-2 дақиқада дар балансмон мегзарад. Дери дер 10 дақиқада мегзарад. Аз тарафи дасти рост угли боло крестика зер мекунем, маҳкам мекунем. Инҷара менюи бозида меоем, мебинем ки дар баланси ма 0 шидааст. ҳама пулош 0 шидааст. яъне ки пул гузаштааст. Payeer кашлока мекушоем. Баланси ма дар ҳозирам 59 рубл 37 копейка аст. ва ина мада сообщение омад ай ҳамин бозии 2048 ки мо пула дар баланси шумо рӯй кардем. Як бор кашлокмона обновид мекунем. Баланси ма ҳозир 59.37 аст ва ина 114 рубл 14 копейк шидааст. ва биё мебинем ки чанд дар пул мода гузаштааст. Аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем ва ина мада 64 сент гузаштааст. мо 65 сент рӯй кардем, 1 сент комиссия гирифт. Пул мода 29 июли 2024 соати 5:16 гузаштааст ва ҳозир бошад соат 5:17. Агар шумо ягон бор ай Payeer дар карта ё ки кашлокҳои Тоҷикистон пул гирифтагӣ набошед, ҳамин видеоро тамошо кунед. Дар ин видео ман ҳамаша гуфтагием ки чӣ хел ай кашлоки Payeer дар карта ё ки кашлокҳои Тоҷикистон пул гирифта мешавад. Дар ин видео ҳамаш ҳаст. Метавонед ҳамин видеоро тамошо кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.